Это обычный кошелек. И он не всегда удобный. А это мобильный кошелек Душанбе Сити. Мобильный кошелек Душанбе Сити. Это легко и просто. Дия, ман ту яхти гап мегуфтагӣ, мо ҷудо шунавадако. Ай дадой бувам келин ёфтиам, ман зан мегирам де. Тизе, шумо оли мани парафта мебарафтагӣ? Ҳеҷ кас оли мани парафтагиш намедонед. Шу муҳаллатон мераму мегӯям ки ман ҳамин бачамай мегӯям. Ҳамама мегӯям пазор мешӣ. Бачамо нест ку? Ҳама мебарафтагӣ оли зоида нашудааст. Бачамо нест. Пага меша. Чӣ пага меша? Санҷар мо ҷудо шунамода кор. Чизе? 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 Ман туи ҳамин сахт нағз медидам, ту мана қадр накардӣ. Гӯш кунед, мо ҷудо шунамода кор. Не бин духтарча, ман ба дружб рафтааст. Мен чӣ мешиносам? Ман мебиравам гуфтосия. Мешиносам намегуфта бирав. Мо ҷудо шунамода кор. Гӯштат ба маза бошад ми, а? Қизиқ кунам бе. Қизиқи накун ман кати. Мо ҷудо шунамода кор. Ким кати? Шумо ки. Чӣ ки шӯ мекуна? Ким бе? Ошнотон бе. Кадом ошно? Ҷамшед бе. Тӯяш мени мегуфтӣ бошад? Ту тӯят мегӯӣ? Не. Чӯ? Дорухонаи Ёсин М хоҳони саломатии шумо.